блогер ҷовид. дӯстони азиз, тамошои барҳаво ба шумо хоҳонем ва дар канали мо подписатсия кунед. Агар шумо якум бор боша лайк азер кунед. Агар шумо подписатсия кардагӣ бошед комментария кунед ва лайк азер кунед. хай тамошои барҳаво аётон нарои подписатсияра. Агар видеоролик маъқултон шид лайк азер кунед. Moșina brada. Ianga tu zanza. Ne şansın kokun çıkılacağım. Takıcı. Maya hatıramı çöymektim. Não cai puitem. Хайр дӯстон, то видеороликҳои дигар.